ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони варзиши муҳрибаҳои омехта. Дар барномаи имрӯза мо оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳои ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Расман Шон Стрикленд ҳозир аз иштирок дар UFC маҳрум аст. Дар турнири TAF Луис Эрнандес ба мураббии ҳарифаш, ки дар ҳамон ҷо Шон Стрикленд ҳам будааст, таҳқиру таассуф кард. Баъд аз ин Стрикленд ба октагон дохил шуда чанд зарба ба рӯи Эрнандес зад, то оне ки онҳоро ҷудо накарданд. Комиссияи варзишии Невада ба сабаби ин воқеа қарор дод, ки Шон Стрикленд муваққатан аз мусобиқаҳо мамнун шавад. Вобаста ба қарори ниҳоии суд, ӯ метавонад ҷарима ё ҳатто муҳлати тӯлонитар аз ҳама мусобиқаҳо маҳрум шавад. Сешанбаи оянда хулосаи Шон Стрикленд оиди дар ҷангҳо иштирок кардан баргузор мешавад. аллакай мову шуморо як турнири беҳтарин дар пеш интизор аст. Турнири навбатии UFC 318. дирӯз ҷанговарон аз маросими вазнкашӣ ва маросими рӯ ба рӯ, яъне фейс ту фейс, бо муваффақият гузаштанд. акнун вақти он расидааст, ки онҳо ба октагон ворид шаванду як муҳориба беҳтарин барои мову шумо пешкаш кунанд. муҳориба соати чанд оғоз мешавад? худи турнир дӯстон соати 1 шаб ба вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 3 шаб оғоз мегардад. дар прелими турнир 9 набард мову шуморо интизор аст. карди асосии турнир бошад соати 5 субҳи саҳар бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 7 саҳар ба нақша гирифта шудааст. дар карди асосӣ мову шуморо 5 набарди гизала ташкилоти UFC пешкаш мегардонад. турнира аз куҷо тамошо кунем? дӯстон, агар шумо дар Федератсияи Русия қарор дошта бошен, турнира метавонед аз шабакаи Матч Боец бе ягон таваққуф аз соати 1 шаб тамошо кунед. ҳамчунин карди асосиро шабакаи Матч ТВ аз соати 5 субҳ пешкаш мегардонад. агар шумо имконияти аз шабакаи телевизионӣ тамошо карданро надошта бошед, пас ба Telegram канали Knockout TG обуна шавед, чунки мо дар Telegram канали Knockout TG ҳама гуна силкаҳои бепула пешкаши шумо мегардонем. силкаи Telegram канали Knockout TG дар описанияи видео қарор дорад. инчунин ҳамаи ҷангҳо пас аз турнир дар Telegram канали Knockout TG ба таври дастрас пешкаши шумо мегардад. ислам Махачев дар ин мусобиқа Дастин Порьеро мухлисӣ мекунад. ҳамчунин ӯ Дастин Порьеро инсони хуб номид. суханҳои Ислам оиди Дастин. Дастин Порье 100% фаворити ман аст. ман ӯро мухлисӣ мекунам. мо тез-тез ҳамсӯҳбат мешавем ва ин набарди охирини ӯ аст. фикр мекунам ӯ дар формаи беҳтарини худ ба набард мебарояд. ба ӯ муваффақият орзумандам. фикр мекунам ӯ ғолиб мешавад. ҳамчунин мо низ дар ин мусобиқа ба Дастин Порье ва Макс Холлоуей пирӯзиро орзумандем. бигузор далер ғолиб бояд. ба ҳардуи ҷанговарон ғалабаи дурахшонро орзумандем. дар ҳамин ҷо бошад видеои имрӯзаро ба охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳама рӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаши шумо мегардонем. боқӣ тансияту хонаобод бошед. Gap nestä, Rama, diqqat onda.